ассалому алайкум тамошобинони гироми қадр. Саодати бузург моро мушарраф аст ки бо шумо дар муҳити ободу осоиштаи ватан рӯзгор пеш мебарем. ин лаҳзаҳо нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, манзур мешавад ва шумо имкон доред вобаста ба фаъолияти милитсияи суғд маълумот гиред. ёдрас мешавам ки таблиғи меъёрҳои қонун ва риояи он мароми мо таҳиягарони барнома мебошад. милитсияи шаҳри Истаравшан ду ҳолати муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадорро ошкор ва нисбати 4 нафар парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. ҳар 4 нафар гумонбар шуда сокинони ҳамин шаҳр мебошанд. мақомоти милитсияи шаҳри Истаравшан бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ аз хавфу хатари гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор ё мубталошавӣ ба бемориҳои нашамандӣ ҳафтаи гузашта дар натиҷаи гузаронидани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ду ҳолати ҷиноятӣ дар ин самтро ошкор намуд. дар ҳайати гурӯҳи 3 нафара шаҳрвандон Ҳаидбоев Сафар Ҳаидбоевич соли таваллудаш 1982, Сабуров Исмоил Камолевич соли таваллудаш 1984 ва Шоисломов Манучеҳр Носирович соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандагони шаҳри Истаравшан фаъолияти пардапӯшонаи Нашъа Ҷаллобиро ба роҳ монда дар ҳудуди шаҳри Истаравшан ба паҳну фурӯши намудҳои гуногуни мухаддарот аз ҷумла ҳашиш ва кристалл машғул буданд ки дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз гумонбаршудаҳо 866 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш ва зиёда аз 104 грамм маводи психотропии нави кристалл мусодира гардид. ман аз ҳамин чиз худам кам истеъмол мекардам. Кристалл. ва як рӯз як дӯстам гуфт ки камтар ёфтатӣ гурон додам. чанд вақт бози худтон истеъмол мекардед? 8 моҳ шуд. гумонбаршудаҳо бо мақсади ба даст овардани маблағи пулӣ муттаҳид шуда бо фаъолияти занҷиравӣ дар паҳну фурӯши воситаи нашадор ва нашъаманд кардани аҳолӣ саҳм мегузоштанд. Сарчашма, нигоҳдоранда ва интиқолдиҳанда ҳар кадом аз гумонбарон вазифаеро ба ӯҳда гирифта нақшаи Нашъа Ҷаллобиро фаъол месохт. аз шаҳри Душанбе маводи нашаворӣ овардем барои фурӯхта фоида кардан. кормандониш ба милиса хапида монад. чӣ миқдор буд? кадом намуди воситаи нашадор? кристаллин буду гашиш. ҳангоми ба ривази маблағи пулӣ дастрас кардани воситаи нашадор гумонбаршуда Сафар Ҳаидбоев боздошт ва боқимонда ҳаммаслакони ӯро милитсия ғофилгир кард. кирдори ба ҷо мехафноки онҳо бо дастрасии талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ бандобаст карда шудааст. ҳолати дигари муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ки милитсияи шаҳри Истаравшан ошкор намуд ба шаҳрванд Нарзуллоев Ҳикматулло Сайфуллоевич соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан нисбат дода мешавад. аз номбурда 901 грамм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира карда шудааст. тахминан 8-10 сол мешавад ки ман ҳамин чизро истеъмол мекунам. худам برای استعمال کردن خودم همیشه دسترس کرده بودم. برای خانوادگان فهمیدم من کارخانه‌ام رو روز موندم. санҷиши ахбороти оперативӣ тасдиқ намуд ки гумонбаршуда Ҳикматулло Нарзуллоев воситаи нашадорро бо мақсади истифодабарӣ дар ихтиёр дорад. аз махфигоҳи Бӯстонсароӣ ба номбурда тааллуқ дошта 901 грамм воситаи нашадор дарёфт гардид. оқибати майл доштан ба амалу рафтор ё маводу ашёе ки қонунгузор маҳдуд кардааст боиси он гашт ки нисбати Нарзуллоев парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. содир намудани ҷинояти авбошӣ бо истифода аз олоти корт ҳолати ҷиноятиест ки дар шаҳри Хуҷанд милитсия ба қайд гирифт. муноқиша байни иштирокчиёни ҳодиса дар ҳолати мастӣ сурат гирифта гумонбаршуда Алиҷон Носиров корди кисагиро ба сифати силоҳи ҷароҳатрасонанда истифода кардааст. муноқишае ки дар шаҳри Хуҷанд ба ҷинояти авбошӣ анҷомид заминаи онро риоя накардани меъёрҳои ахлоқӣ дар муносибат бо атрофиён ва дар ҳолати мастӣ гаштугузор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гузоштааст. шаҳрванд Носиров Алиҷон Аҳмадҷонович соли таваллудаш 1965 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд санаи 13 октябр тахминан соатҳои 18:30 дар кӯчаи Исмоили Сомонии маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд дар ҳолати мастӣ қарор дошта бо шаҳрванд Маъруфов Назирҷон Насимҷонович соли таваллудаш 1973 сокини шаҳри Хуҷанд ки ӯ низ дар ҳолати сархушӣ буд баҳсу мунозира ва аз ҳиссиёти баланди авбошӣ аввал бо даст мавриди лактухуб қарор дода дар идома корди кисагиро истифода мебарад. нӯшокии спирти хӯридам буромду бирастмаде мехит ҳолат шуд дигариш ман намедонам як хиза мега ман баҳмисанде ما بسیار شدیم من نمیدونم چه جنجال کنم برای چه جنجال کنم در نمیدونم. ها جواب دیدنم نشناخته شما. یکم مناسبت داشتید پیشتر. بعضی میدیدم و سلام علیکم میکردیم تمام
در کجا اساسا وام خودشون همون پنجشنبه جای عراق شو همینجوری هم بعضی وام خودم корди кисагиро ба сифати силоҳи ҷароҳатрасонанда истифода карда гумонбаршуда алиҷон носиров бо мақсади расонидани зарари ҷисмонӣ ба мавзеи гардани ҷабрида маъруфов зада ҷароҳат мерасонад. ҳар ду иштирокчии ҳодиса аз сабаби дар ҳолати сахти сархушӣ қарор доштанд, ҳолат ва сабабу омилҳои муноқишаро хуб дар хотир надоранд, аммо тафтишоти пешакӣ далелҳоеро ба мисли сабти камераи мушоҳидавӣ, нишондоди якчанд шоҳид ва предмети дар ҷиноят истифодашударо дар ихтиёр дорад, ки барои исботи гуноҳ кофист. феълан аз рӯи ҳодиса тибқи талаботи қисми 3 моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, иштирокчиёни ҳодисаи ҷиноятӣ дар парвандаи мазкур ҳамчун гумонбаршуда ва ҷабрида мавқеъ доранд. даст задан ба амали тасарруфкорӣ сабаб шуд, ки дар шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати 3 нафар ҷавон сокинони ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи мазкур бо ҷурми дуздӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. гумонбаршудаҳо аз бошишгоҳи саҳроӣ 2 сар гӯсфанди зотиро тасарруф карданд, ки ҳар яке 20 000 сомонӣ арзиш доранд. ҳарчанд дуздӣ пардапӯшона сурат гирифта бошад ҳам, дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тавонистанд чеҳраи нафарони тасарруфкорро ошкор ва 2 сар гӯсфанди зотиро, ки арзиши ҳар яке аз он 20 000 сомонӣ мебошад, ба соҳибаш баргардонанд. амали тасарруфкорӣ бо маслиҳати пешакӣ аз ҷониби шаҳрвандон Муллобоев Хуршед Маҳмудҷонович қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. Зоидов Ғафурҷон Ғафурович соли таваллудашон 1999 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва боз як нафар ҳаммаслаки онҳо, ки шахсияташ барои милитсия муайян мебошад, содир карда шудааст. парвиз дарак шуд гӯсфандора сар дода кун ман берун истода будам. гӯсфандо буромад дурун дуромад хушед гӯсфандо буромадан поён бурдем. ҳамун гӯсфандои дуздагӣ карочи харидор ёфтате гуфт. ман гуфтам то пешам рафтане ту рав, гуфтам ман телефон ки мефаҳмонам ту, гуфтам харидор ёфтам мегӯям. гуфтам гумонбаршудаҳо шоми 19 ба 20 октябр дар дили шаб тахминан соатҳои 1 ғайриқонунӣ ба бошишгоҳи чорвопарварии шаҳрванд Равшанҷон Пулотов воқеъ дар ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ворид гардида рамаи гӯсфандонро ба заминҳои саҳроӣ сар дода 2 сар гӯсфанди зоти афғониро тасарруф карданд. дар иҷрои ин нақшаи ҷиноятӣ ҳар яке аз гумонбаршудаҳо вазифаи худро амалӣ ва ба мақсад расида бошанд ҳам, аммо муроҷиати ҷабрида ба милитсия ва оғози корҳои ҷустуҷӯӣ нагзошт, ки гумонбаршудаҳо то ба охир нақшаи худро амалӣ созанд, яъне ғанимати борои дуздӣ ба даст овардаро фурӯшанд. аз сабабҳои ба онҳо вобаста набуда ва аз хафи ба даст афтодан баъди як рӯзи ҳодиса гӯсфандҳоро дар ҳудуди маҳалла озод намуда гумон доштанд, ки чунин айбпӯшии эҳтиёткорона ба онҳо кӯмак мекунад. дута қушхорша мобалша дигаро ҳамаш солоб зоти афғони қушхори ҳамин чиз нест гуфта телефон карданд. баъд ман кофтан то омадан ҳама мен абрану бо телефон карданд, ки дари қафо манамин дари ки дидосид мана навор маълум кушодагӣ гуфтанд. мама уже чӣ хел гум худам ҳам хел фаҳмидам ҳис хулоса бурадам, ки ин чиз дара маҳкам ки бурафтаги ин дар ҳам кушода намешад шамол бе ё ягон чизи дигар. айни ҳол бо бардошта шудани парда аз рӯи нобакорӣ аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷинояти оғоз фаъолияти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои боздошти гумонбари сеюм, ки аз мақомоти таҳқиқу тафтишот барои дурӣ ҷустан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ пинҳон гардидааст, равона карда шудааст. мавзӯи дигар, ҳарчанд мо борҳо тавассути минбари барнома дуруғу фиребкориҳои шахсони фолбин ва бо ном мушкилкушоро нишон дода мардумро аз оқибати он огоҳ созем, мутаассифона ҳамоно ин қабил инсонҳоро милитсия бо фаъолият ва шеваҳои маккорона муайян месозад. гӯё бартараф намудани муаммои зиндагӣ, барқарор кардани саломатӣ, хушбахтӣ ва кушоиши кор ваъдаҳои моилсозандае мебошанд, ки бозори фолбинҳоро гарм месозад ва баъзе аз шаҳрвандон куркурона ба он бовар карда маблағи пулӣ медиҳанд. дар шаҳри Тарафшан нозири минтақавии милитсия ҳамин гуна шеваи маккоронаи хизматрасонӣ аз ҷониби шаҳрванд Отаева Иноят Мазбутовна соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Зарҳалолро ошкор ва нисбаташ бо дастрасии талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дод.
номбурда бо иҷрои амалҳои хос ба фолбинҳо машғул шуда даромади пулӣ ба даст меовардааст. Масалан, ба мизоҷи навбатии худ хун кардани гӯсфандро пешниҳод кардааст, ки гӯё бо истифода аз дили гӯсфанд сардардӣ ва дигар ранҷҳои ҷисмонияшро бартараф мекарда бошад. Чанд сол боз ба ҳамин кор машғул ҳастед? 16 солоне ки мобанда мен пиёз ба торба биёндастям. барои чи аз мизоҷе ки охирон кард қабул кардед шумо дили гӯсфанд талаб кардед? Чӣ хосият дорад дили гӯсфанд? бачам тобаш негуфт тарс ба мондагӣ мефтам амайта. ҳамин худатон ба ҳамин фолбинию сергарию ҷодугарӣ бовар доред? Не боем нест. ёдовар мешавем ки дар замони тараққиёти илму техника ва рушди соҳаи тандурустӣ рӯй овардан ба ақидаҳои носолими хурофотӣ бахусус истифода аз хизматрасониҳои фолбин оқибаташ танҳо гумроҳӣ мебошад. фаъолияти сохтори таркибии мақомоти корҳои дохилӣ бозрасии давлатии автомобилӣ баҳри пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ нигаронида шудааст, аммо то он замоне ки се шохаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ронанда, пиёдагар ва мусофир амалан эҳтиёткору боинтизом набошанд, бехатарии онҳоро таъмин намудан мушкил аст. таҳлилу мушоҳида ва фаъолияти кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ нишон медиҳад, ки вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳҳо беҳбудиро талаб мекунад. дар натиҷаи қоидавайронкуниҳои дағал садамаҳои роҳу нақлиётӣ рух медиҳад ва ҳамзамон танбашавии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаҳои марказии шаҳри хуҷанд ба амал меоянд. ҷиҳати коҳиш додани ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиётӣ, аз байн бурдани танбашавӣ дар роҳҳои мошингард, ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд тадбирҳои муҳиму зарурӣ андешида истодааст. дар ин замина ба масъалаи таъмини бехтарии ҳаракат дар роҳҳо ва бартараф намудани танбашавии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаҳои марказии шаҳри хуҷанд таваҷҷӯҳ равона мегардад. бо вуҷуди андешидани чораҳои зарурӣ, бархе аз ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаши калонҳаҷм, воситаи нақлиёти мусофиркашон ва дигар ронандагон воситаҳои нақлиёти худро зери аломати роҳ гузошта ба ҳаракати бемамнуияти дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ монеа эҷод намуда истоданд. вобаста ба вазъи ба амал омада, тибқи супориши роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҷиҳати ошкор ва пешгирӣ намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ, ки ба садамаҳои роҳу нақлиётӣ ва танбашавии воситаҳои нақлиёт мусоидат мекунанд, чанде қабл шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо истифода аз қувваи воситаҳои дигари шӯъбачаҳои бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳо, кормандони шӯъбаи минтақавии амнияти дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, кормандони раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар вилояти Суғд ва дигар сохторҳои дахлдор дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд чорабиниҳои мақсаднок ташкил ва гузаронида шуд. зимни гузаронидани чорабинии мазкур муайян карда шуд, ки новобаста аз вусъат бахшидани корҳои ташвиқотиву фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ ҳоло ҳам ронандагоне ёфт мешаванд, ки ба қоидавайронкуниҳои дағал роҳ медиҳанд. дар умум давоми баргузории чорабиниҳои мазкур аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ 263 ҳолати қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд, ки аз ҷумла идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ 1 ҳолат, идораи воситаи нақлиёт бо оинаҳои сиёҳкардашуда бе иҷозатномаи бозрасии давлатии автомобилӣ 3 ҳолат, истифодаи воситаи нақлиёт бо рақами қайди давлатии бегона 1 ҳолат, истифодаи телефони мобилӣ зимни идораи воситаи нақлиёт 24 ҳолат, баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муайян кардашуда 20 ҳолат, риоя накардани қоидаи интиқоли мусофирон 45 ҳолат, саривақт нагузаронидани воситаи нақлиёт аз муоинаи солонаи техникӣ 60 ҳолат, таваққуфи нодурусти воситаи нақлиёт 45 ҳолат, дигар қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ 53 ҳолат. воситаҳои нақлиёти мусофиркашоне ки дар хатсайрҳо ғайриқонунӣ кору фаъолият мекарданд, ба ҷаримагоҳ дастрас ва маводҳои зарурӣ тартиб дода шуд. шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баҳри таъмини бехтарии ҳаракат дар роҳҳо ва бартараф намудани танбашавии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаҳои марказии шаҳри Хуҷанд аз ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаши калонҳаҷм хоҳиш ва талаб менамояд, ки дар вақтҳои шиддатнокии ҳаракати воситаи нақлиёт, бахусус дар вақти ба кору таҳсил рафтани шаҳрвандон ва аз кору таҳсил баргаштани онҳо, ки дар ин вақт шиддатнокии ҳаракати воситаи нақлиёт зиёд гардида ба танбашавӣ оварда мерасонанд, аз соати 7 то 9 ва 16 то 19 ба ҳудуди шаҳри Хуҷанд ворид шудан худдорӣ намоянд. тавре дар барномаи қаблӣ иттилоъ дода будем, кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ҷиҳати саривақт таъмин намудани наврасони ба синни шиносномагирӣ расида дар муассисаҳои таълимӣ чорабиниҳои тантанавии шиносномаспорӣ ба хонандагонро шурӯъ намуданд. аз рафти ҳамин гуна чорабинӣ сӯҷаи навбатӣ маълумот медиҳад.
огоҳ сохтани наврасони ба синни 16 сола расида аз қонуну қоидаҳои ба танзимдарорандаи низоми шиносномадорӣ ва дар вазъияти тантанавӣ супоридани ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсият ба хонандагон маҳаки асосии чорабинии таълимии дастурӣ бо иштироки кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ва намояндагони раёсати маорифи ҳамин шаҳрро дар бар мегирифт, ки ҳафтаи гузашта дар маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти ғайридавлатии Мактаби байналмилалии Контакт баргузор гашт. дар соли маърифати ҳуқуқӣ ҳамин гуна чорабиниҳои маърифатӣ метавонад барои баланд бардоштани донишу ҷаҳонбинии ҳуқуқии наврасон таъсир расонад, зеро тасаввурот ва донишҳои ҳуқуқии онҳоро дар хусуси низоми шиносномадорӣ бештар месозад. пеш аз супоридани шиноснома сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара майёри милитсия Файзулло Наимзода, муовини сардори раёсати маорифи шаҳри Исфара Фотима Умарзода ва дигар маърузатчиён оид ба қоидаҳои соҳиб шудан ба шиноснома, фарҳанги дуруст истифодабарии он дар муносибатҳои ҷамъиятӣ маълумот доданд. Гуфта шуд, ки гирифтани шиноснома комилҳуқуқӣ ва мансубияти шаҳрвандии шахсро ба давлат тасдиқ менамояд. ман ҳамчун собиқадори соҳаи маориф аз он хурсандам, ки кормандони шӯъбаи корҳои дохилӣ баробари нигоҳ доштани тинҷу оромӣ, баробари посдории амнияти ватани азизамон ба чунин чорабиниҳои гуфтан мумкин илмию фарҳангию чорабиниҳои ватандӯстона даст зада он чорабиниҳоро дар сатҳи баланд ба иҷро расонда истоданд. Ба ҷавонони саодатманди Тоҷикистон додани шиноснома дар як сатҳи баланд дар таҳти кафкӯбиҳо баргузор шуд, дар таҳти шукргузориҳо баргузор шуд. дар ҷамомати мазкур дар вазъияти тантанавӣ 31 нафар хонанда муҳассилини Мактаби байналмилалии Контакт ва Мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 69 соҳиби шиноснома шуданд. бори аввал ба даст гирифтани ҳуҷҷати асосӣ дар вазъияти тантанавӣ хонандагонро херу рӯҳбаланд намуд. гуфтанд ба маврид аст, ки бо тартиб додани нақшаи муштарак хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ва раёсати маорифи шаҳри Исфара ва роҳандозии чорабиниҳои тантанавӣ барои саривақт бе муҳлатгузаронӣ гирифтани шиноснома ба наврасони ба синни шиносномагирӣ расида мусоидат мекунад. бо мақсади гиромидошти хотираи неки генерал-майёри милитсия Темурҷон Раҳимбоев, ки агар умр бақо мекард ба синни 80 мерасид, дар пешорӯи ҳавлии истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи истиқлоли шаҳри Хуҷанд лавҳаи ёдгорӣ гузошта шуд. дар маросими ёдбуд роҳбарияти милитсияи суғд, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояту шаҳр, собиқадорони милитсия ва шогирдону пайвандон иштирок доштанд. ба муносибати гиромидошти хотираи неки генерал-майёри милитсия марҳум Темурҷон Раҳимбоев, собиқ сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд, бо ташкили ҷамомади ёдбуд дар назди ҳавлии истиқоматиаш лавҳаи ёдгорӣ гузоштанд. маросими ёдбуд бо гирифтани парда аз рӯи лавҳа оғоз ёфт, ки бо иштироки роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри Хуҷанд, собиқадорони милитсия, шогирдону пайвандон ҷараён гирифт. агар умр бақо мекард, санаи 25 октябр Темурҷон Раҳимбоев ба синни 80 солагӣ мерасид. лавҳаи ёдбуд нишонаест аз роҳи пурпечтоби зиндагӣ ва рамзи эҳтиром ба шахсияти собиқадори хизматнишондодаи милитсия Шодравон Темурҷон Раҳимбоев. ҷаласаи тантанавиро бо маъруза аз ҳаёт ва фаъолияти хизматии Шодравон генерал-майёри милитсия Темурҷон Раҳимбоев, муовини сардори раёсат полковники милитсия Асрор Дадоҷонзода ифтитоҳ намуда, дар идома намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд, ҳамкасбон, шогирдон ва пайвандон бо ёдоварӣ аз кору пайкор хотираи ӯро пос доштанд. ҷоиз ба зикр аст, ки генерал Темурҷон Раҳимбоев аз зумраи кадрҳои маҳаллии милитсия дар даврони Тоҷикистони шӯравист, ки давоми солҳои 1969-1997 аз корманди қаторӣ то ба зинаҳои баланди роҳбарикунанда, сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ, сардори раёсати корҳои дохилӣ ва муовини вазири корҳои дохилӣ ба камол расидааст. нафарони зиёд аз ҳамкор ва шогирди ӯ будан ифтихор дошта ба ҳайси устоди роҳнамо эҳтиромаш менамуданд. риштаи умри ин марди наҷиб дар
натиҷаи садамаи фоҷиавии тайёра канда шуда, кору амал ва эҳтироми мавсуф на танҳо дар хотираи ҳампешагону пайвандон, балки ҳамчун корманди содиқ ба савганд ва баландрутбаи мақомоти милитсия дар дилу дидаи халқ, бахусус сокинони шаҳри Хуҷанд нақш бастааст. маҳз ба ҳамин хотир дар вақти дар қайди ҳаёт будан Темурҷон Раҳимбоев шаҳрванди фахрии шаҳри Хуҷандро сазовор гардида буд. қобили қайд аст ки Махсумҷон фарзанди Темурҷон Раҳимбоев касби падарро интихоб намуда дар зинаҳои роҳбарикунанда фаъолият ва бо рутбаи полковники милитсия ба нафақа баромадааст. инҷо расидем ба интиҳои барнома. дар баробари дидани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ хомӯш набошед ва барои аз байн бурдани он ба милитсия хабар диҳед. зеро фаъолияти дастаҷамонаи мо ҷомеаро аз нобакорию бетартибӣ ҳифз менамояд. то дидори навбатӣ танисияту хонобод бошед. хайр.